Паёми президента гӯш кардед? Не, апаҷон. Ҳар як қишлоқ гуфтанд, ки ана ки аз 100 хоҷагӣ зиёд бошад, агар ҳамун нуқтаҳои варзишӣ, нуқтаҳои манамин ана тиббӣ бошад. Бисёр ин кори хуб. Дар қатори ҳаминҳо мехостем, ки якта нуқтаи фарҳангие бошад, ки ҷавонон дар вақти холигии худ ҳамун чорабиниҳои фарҳангӣ гузаронанд. Не, не, гӯш Барои накардам, вақт нест, кор. Не, кор да будем, корхона ба вай нест, соли хона мерем, баъд гӯш мекунем. Телевизор набуд, не ки рафсода буд паём. Хеле паём. Не, ман расен оиди мана баланд бардоштани маоши маъюбону кормандони илму маърифат. Кадом масъалаҳои, масалан, шумо шунидан мехостед, аммо нашунидед? Он чизе, ки ман дар фикрам буд, ҳамаша гуфтам. Хай, соз, ҳама тинҷа, худо ба шукр, президентомо ба ҳама тинҷӣ, амонӣ, хурсандӣ. Паёмро гӯш кардед? Не. Ман масъалаое, ки мехостам шунидан, шунидам, хоҳарҷон, бисёр хурсандам. Ягон масъалае буд, ки ногуфта монд? Не, ба фикрам, ҳама масъалаҳо андешамандона таҳризӣ карда шуда буданд. Кадом масъалаҳо гуфта нашуданд ба фикри шумо? Кор. Без комментарий. Ду ҷумла. Мумкин небуд. Мо ҳамаро фаҳмидем, ҳама маъқулай. Як сухан каданем, ки ҳами як чиз дада, ҳами ай банко мо пул гирифта наметавонем. Барои чи, сабабш чия, анамиша мо фаҳмида, мо дар кор. Амира мехостед фаҳмед, О, нашунидед, да? Не, рафтум, чанд ҷо пулм рӯй кардам, чанд ҷо пула гирифта натонистем. Ҳамин сабабш чист?